кунун дар пайи заминҷунбии давомдори 5 рӯзи охир дар ҷамоати Сари Хосори ноҳияи Балҷувон 84 хонаи мардум хароб шудааст. Сокинон мегӯянд аз рӯзи 30 март то кунун дар ҳудуди ин ҷамоат замин меҷунбад. Ҷамоати Сари Хосор дурдастарин минтақа дар вилояти Хатлон аст ки роҳи душворгузар дорад. Раиси ҷамоати Сари Хосор дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, имрӯз низ ҷунбидани замин идома дошт, вале шиддаташ камтар будааст. ҳолатҳои фавқулода дар ноҳия омада хати муовини аввал рӯи сохтмонӣ ин ҳам ҷамоат омадид. панҷшанбе бекор рӯзи сиём, рӯзи ҷамоат якум ҳам хел ҷунбиш, баъд то рӯзои якум диём хел то рӯзи сеюм ами сахта шуди. имшав якам тарҷимид як қисм одамо даже ҳис накардам. деҳои аспрингон, дараи ниҳолак, сафедоб, сингидара, вакили маҳаллӣ аз Сари Хосор мегӯяд осебдидаҳо то кунун ҳеҷ кӯмак дастрас накарданд. Ба гуфтаи ӯ шумораи зиёндидагон аз 100 нафар бештар аст, вале гурӯҳи вижа на ҳамаро ба инобат мегирад.